in the world, Justin, the highlight Гэтжи. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имшаб аниқтари шаби 13 ба 14 апрел турнири калони UFC300 баргузор мегардад ки дар он беҳтарин муҳорибаҳо мешаванд ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин навор то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак чӣ гуна ки гуфтем турнир аллакай имшаб яъне шаби 13 ба 14 апрел баргузор мегардад ки дар он 13 муҳориба мегузарад ва ин турнирро муҳориба дар вазни 61 кг коди гарбранд ва Дэвисон Фигередо мекушоянд. баъд аз онҳо муҳориба дар вазни сабук Ҷимми Миллер зидди Боби Грин, баъд муҳорибаи занҳо ва баъди онҳо боз муҳориба дар вазни сабук Ҷелин Тернер зидди Ренато Майкано, баъдан муҳориба дар вазни ним сабук Содиқ Юсуф зидди Диего Лопес, баъд боз як муҳориба байни занҳо ва баъд боз муҳориба дар вазни ним сабук Келвин Кетер зидди Алҷамин Стерлинг, баъди онҳо муҳориба дар вазни 93 кг Иржи Прахаска зидди Александр Ракич. баъди ин муҳориба карди асосӣ оғоз мешавад ва карди асосиро муҳориба дар вазни 84 кг бо Никал ва Коди Брендеҷ мекушояд. баъд аз онҳо муҳорибаи довталабӣ дар вазни сабук Чарльз Оливейра зидди Арман Царукян, баъдан боз як муҳорибаи дигар дар вазни сабук барои камарбанди БМФ Макс Холлоуэй зидди Джастин Гэтжи, баъди онҳо муҳориба байни занҳо ва баъд муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин Алекс Перейра зидди Ҷамал Хил. чӣ гуна ки мебинед дӯстон, муҳорибаҳои ин турнир аз аввал то ба охир беҳтарин муҳорибаҳоянд ва мо ба шумо тавсия медиҳем ки ҳамаи ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир шаби 13 ба 14 апрел баргузор мегардад ва аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун мегузарем ба қисми асосии навор дар куҷо ин турнирро тамошо карда мешавад. дӯстон, мо ҳамаи ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем ва шумо метавонед ки ин турнирро аз аввал то ба охир тамоман бепул тамошо кунед. ҳамчунин дарҳол баъди анҷоми турнир мо ҳамаи муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали худ мегузорем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монданд метавонед рӯзона дар дилхоб вақт даромада тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. танҳо ба ҳамин ссилкаҳо дароед, чунки ҳозир аз номи канали мо бисёр каналҳо кушоданд ва барои фиреб нахӯрдан танҳо ба ссилкаҳои мо дароед ки дар якум комментария закрепид шудааст. то боздид хонобуду сарбаланд бошед.